ҳамдиёрон азиз, як чиз аҷоиб ёфтам дар намоишгоҳ. Чӯпони барқӣ. Ман ҳамин симҳое ки мебинед, мани сими булоигаш дарвоза аст. Ин дарвоза аст, мола медроред даруни ва гирди дарахтатон, гирди заминатон бо анами сима мекашед. Ане сим мекашед. Ин сим электрики вай дорад, барқӣ дорад. Ман қарз истодед. Ман нишонтиам мумкин. Ман ҳамин барқӣ аст. Қарз барқ истеҳсол шудааст. Бинед? Инҷо ядигар ишқати вай кардаги. Ман дар телефони шумо нишон метиҳад намешиносад. Дар инҷа дар чашми ман ана. Ман ҳамхалин 5 ака чанд километр метр инҷа ба? Kaç kilometre? Kaç kilometre? Kaç kilo var? Evet. Kaç var? Kaç var? 13.000 volt. Sizde Ne ye sezada ro. sizde o bat. Sezda kilowatt mi? Bat. Kilowatt afet. Hay xullas gap barq metiyat шумо ина инҷа туғри мекунед, дуруст мекунед ки моли шуморо накушад ва гирди боғатонро бо ана ҳамин ҷои мечарондагиатонро бо ҳамин сим мекашед, сими поён будагӣ, он сим бурӣ. Ва ин замини моли шумо аз заминатон намебурояд, дигар чӯпон дар кор нест. Яъне ки агар шумо алаф коридагӣ бошед, ана 2 гектар, мисол мегирем шоҳ алаф дошта бошед, як 2 гектар. 100 та гӯсфанд дошта бошед, ҳамин ба сотиқаш ҷудо мекунеду, бо ҳамин сим ҷудо карда мемонед. Мана сутумаш осон будааст. Сутумаш манами бай будааст. Чӯбин. Ва шумо мисол мегирем дар 3 сотиқатон шоҳ алаф ва гӯсфандтон сар метед. Як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз мехӯрад. Мегиреду, бо дигар 3 сотиқата сар метед. Бо хӯрдан мегирад. То вай 3 сотиқаи шумо тамом шудана, аллакай дар он 3 сотиқаи хӯрдагӣ алаф буромадан мегирад. Ҳамхали 3 сотиқа агар мисол мегирем ё 10 сотиқи сартед. 10 сотиқи сартед дар 1 гектар ҳар як 10 сотиқатонро 3 рӯз хӯрад агар як моҳ дар кор ки бо вай сотиқи охир барасад. 10 сотиқаи охир барасад. Як моҳ ҳам зиёд. Ва 3 сотиқи аввали шумо аллакай барои хӯрдан тайёр мешавад. Фикр мекунам ки ин як аз беҳтарин чӯпонҳои барқӣ мешавад барои шумо коригар дигар дар кор нест. Обаша мемонед дарунаш ва алафаш ҳаст, коридагӣ чарида ҳамҷа хоб меравад. Шумо дигар моли ман гум мешавад, дигар ҷо меравад гуфта зиқ намешавед. Мана ин таҷҳизот. Мана вай барқ истеҳсол мекунад дар афтоби Тоҷикистон. Технологияш ҳаст, батареяш ҳаст, анҳа аккумулятораш мондагӣ. Ва нехел гирди заминатон девор гӯё мекашед. Ҳамаи ин дар сатҳи 2 гектар барои 2 гектар ҳамин як таҷҳизот ба пурра қатъи ҳама қисмҳояш, то қуввати свет, то аккумулятораш, то ин светҳояш, ба гумонам ки акун инаша намедодагиста, ани ваяшо пояшо наметиҳад. Ани аккумулятораш бошад, ба гумонам. Ани аккумулятораш бошад. Хулоси гап ана ин арзиш барои 2 гектар, яъне ки 100 дарозиш 200 бари заминатон $800 амрикоӣ мешавад. Кадоме ҳанг гӯяд агар зимистон мо аз ин дастрас карда дар болои мошин бор карда барем. Дар панои худо бошед.